нархи хонаҳои иstiqomatӣ. Нархи хонаҳои иstiqomatӣ чӣ ки шумо медонед, дар як муддат арзиши хонаҳои сохташуда бо ҳисоби аз 500 то 1200 доллари амрико ба фурӯш монда шуда буд. Дар имрӯз бошад арзиши хонаҳо хеле нархаш паст аст, шояд аз 450 гӯем то тақрибан то 800 ҳазор доллари мураббаъро ташкил мекунад. чунки нархи бозоргона аст, ин вобаста дорад ба талаботи бозор. хотиррасон мекунам ки маҳсулоти оҳангудозии ширкатҳои чинӣ дар Ҷоистон дар сохтмонҳои калон истифода бурда намешаванд, чунки ба тариқи пӯстарӣ ҳаст ва истифода бурдани он низ қатъиян манъ аст. он маҳсулотҳои сохтмонӣ танҳо барои панҷарасозӣ, панҷараҳои паст, барои гирду атроф огражденӣ, барои ҳамин истифода бурдан қобили қабул аст ва арзиши онам арзон аст нисбати арзиши маҳсулотҳои оҳание ки аз давлатҳои аввалқудрат, аз он ҷумла аз Русия ё аз Қозоқистон ё аз Украина ворид мешавад.